як раис як хоби безеб мебинаду баъд фолбин пеш як фолбин меояд мебояд мегӯяд ака ҳамин чанд каса маслиҳат додане ки шуморо таъриф кардан илтимос ҳамин як хоб дидам ҳамин таъбири хоби мара шумо намегин гуфта бутем мара ки ҳамин хел ҳамин хоб ғам додистай мара баъд мега хай чӣ хоб дидай ка нигам зан мега хоб дидам ки картошкаи чӣ картошка мега ҳамин хоб дидам картошка дидагӣ ман картошкаам нами гардан нест гӯш надорум мана биниам надорум мана чашмаю даҳан мана баъд даст дорум поча дига тамом дига гардан пардан ҳеҷ нест нами як картошка пулаяму чашму даҳан дорум илтимос да ҳамин чия илтимос ҳамира мегуфтем симам метимтонад фақат ҳамин баъд фолбин мега ки чораи шумо мегам на охир раис як корхонаям набошад таъбири хобтон ҳамин хелае ки баҳор ё мешинонадтон ё тирамо мебардорад як вазир бадахшон меравад филиали хабаргирӣ баъд директори филиал хай корхонаи нишон метавад мегӯяд ман инҷа санҷиш гузаронистем ман инҷа халая инҷа чизе гуфтем иҷро кардем хулас баъди санҷиш бегонӣ баъд директори филиал як дастархон калон меорояду амхои ташкил мекунад столи дарозай аю параи стол вазир штага аю пара директори филиал ай ду параи стол коргарои филиал штаги ама дастархон 100%. Баъд директори филиал мехезаду арақ мерезад кудумкада арақа мерезад ба тос мега ки муҳтарам вазир ман ин қадаҳро барои сари шуморо мехӯрам мебардорад вазир ҳайрон дига ҳеҷ намегӯяд ҳамҷо меистад бо чанд ҷора хай нишон метиҳад баъд рӯзе ки бояд вазир равад баъд бо ҳамон директори филиал мега ки аро муҳтарам вазир як ду рӯзи дигар инҷо истед дам гиред ҳавои тоза кор мешавад шумо инҷо омадед корро кардед ақаллан як ду рӯз дам гиред баъд мега охир ман бояд равам ман ба ихтиёри худам нестам инҷо кор мондагия ман супориш кардем омадагем бояд равам хай як рӯз мешавад бо медоем насиб бошад дуруст ин кори давлат аст медонед ман аз як тараф зиқ шудам ки шумо муҳтарам вазир меравед лекин аз тарафи дигар хурсандам ки барои худам як рафиқи зиёдатӣ пайдо кардам